Кавани Мессиро ба ҷанги як ба як даъват кард. Шумо бозии дӯстона миёни мунтахабҳои Аргентина ва Уругвайро ки дар шаҳри Телавиви Исроил сурат гирифт тамошо кардед ва шарт нест ки онро ман як бори дигар барои шумо шарҳ бидиҳам. Хулоси калом, сарравони дастаи Аргентина Лионел Месси ва ҳуҷумкунандаи Уругвай Эдисон Кавани дар як нофаҳмӣ ба қавле гапҳояшон гурехт ва Кавани Мессиро ба ҷанги як ба як даъват кард. ин кори мардҳост ва мардакворӣ бояд ҳал шавад. Месси пешниҳоди Каваниро рад накард ва гуфт ки кадом вақте ки мехоҳӣ ман бо ту ба қавле як ба як мезанам. дар навор хуб дида мешавад ки чӣ хел Месси ба ин пешниҳод розӣ мешавад. аммо афсӯс ин ҳама дар сатҳи як разбори як лаҳзаина ба истилоҳ боқӣ мемонад ва моро аз тамошои ҷанги ду футболбози беҳамто бенасиб месозад. суол ин аст ки агар Месси ва Кавани як ба як мезаданд, кӣ ғолиб мешуд?